Вақте беҳиҷоб ба намоиш мебароӣ, хаёл мекунӣ хеле кори хубе кардаӣ? Зане ки ба намоиш мебарояду зебогиҳояшро барои мардон нишон медиҳад, бадтарин зани олам асту аз ҷумлаи занони мунофиқ ба шумор меравад. Чунин зане агар тавба накарда бимирад, дохили ҷаннат намешавад ва ҳатто бӯи ҷаннат ҳам дар машомаш намерасад. Чунин зане аз ҷумлаи дӯзахиён ва лаънат шудааст. Ман касеро хусусӣ ҳукм намекунам ки ту фалонӣ дӯзахӣ ҳастӣ ё ту фалонӣ мунофиқу бадтарин ҳастӣ, балки паёми паёмбари худоро ба шумо мерасонам. Аз пеши худ чизе намегӯям. Дар ривояти Байҳақӣ омадааст ки паёмбари худо, дуруди худованд бар ӯ бод, мефармояд: ва бадтарин занони шумо касоне ҳастанд ки худро ба намоиш мегузоранду мутакаббир ҳастанд. Онҳо мунофиқ ҳастанд ки аз онҳо дохили ҷаннат намешавад, магар адади хеле андак. Такаббурии чунин занон дар он аст ки вақте ба онҳо насиҳат карда шавад, аз рӯи такаббурӣ мегӯянд: ту ба ман чӣ кор дорӣ? Кори худатро кун. Ё монанди чунин суханонро мегӯянд.